ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорам. дар ин видео мехостам нархи навои билети ҳавопаймо моҳи май ва моҳи июна ба шумо бирасонам ки кадом числоҳошда арзона ва кадом числоҳошда қиматтар. бигем пешаи нархи навора гуфтан чун ҳамавақта номерҳоро мемонам ки ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад. метавонед дар WhatsApp нависед, нархи навора фаҳмед, ҳамчунин бигем ба тариқи электронӣ ба дили пир метавонед ки харидорӣ кунед. ва як рекламаи дига дорем ки нафарҳое ки мехоҳанд ки симкартаи Тинкофф ё ки картаи Тинкофф бигиранд, ма силкаша бигем дар комментарияи ҳамин видео мемонам ки медароед даниҳотона мезанен ва бепул ҳам карташам ҳам симкарташам мебиёранд метиҳандона. хоб чӣ функсияҳо дорад симкарташ ки 200 рубл аввал мепартоед, 500 рубл туҳфа метиҳад ва моҳонаш 250 рубл. карташ боша бигем дар як моҳ то 20 000 рубл ба ватан Тоҷикистон роҳӣ кардан метавонед. хоб мегем нархи навора. нафарҳое ки обуна шидагӣ нестен, агар обуна шавем барои дастгирии канали мо беҳад хуб мешавад, хирсанд мешем ва миннатдор мешем. хоб моҳи май Москва душанбе ай 9500 рубл то 15000 рубл. душанбе Москва ай 22000 рубл то 25000 рубл. моҳи июн Москва душанбе ай 15000 рубл то 15500 рубл. душанбе Москва боша ай 28500 рубл то 29500 рубл. хоб чӣ хеле ки дидем айни замон бигем ҳамин рӯзда бигирем бирен ё ки як ҳафта баъд арзон меғалта, вале охири моҳ ё ки моҳи июнда қиматай. ҳоли баъзеҳо бигем фикр кардаистиянд ки яъне срочно бигирем арзонтар меғалта, хубтараш сабр кунем моҳи июн агар кадоме ки расчёти рафтан дошта боша бига ки ябора сабр кунем ки моҳи июн наздик шавад, ранги ҳозир арзон мешавад. Не бародарҳо, хато мекунем. барое ки моҳи июнда бигем ай ҳозир ай харидистиянд, яъне чанқае ки билета зиёд харидорӣ кунам, билет қимат мешавад. яъне моҳи июнда бигем нафарҳое ки дар Россия мехонанд каникул мешаванд, мераванд ба ватан. нафарҳое ки дар ватан мехонанд, бигем донишҷӯё, семоҳа коркунӣ меоянд. яъне чӣ хеле ки гуфтам моҳи майда арзон буду, июнда ай ҳар ду тараф қимат. бо бигем ба наздики ида, яъне харидори билетҳо зиёдтарай, шояд наздиктар шава ай идам нарх баландтар шава, ё ки рейс наёем баъдан пересадка ё ки ягон роҳи дига хати бигирем. дар кадом ҳолат арзонтар мешава? ҳолатеда ки бигем ки яъне дар як рӯз агар 2 рейс парвоз кунанд, 4 рейс ё ки 6 рейс кунанд, дар ин ҳолат арзон шиданаш мумкин аст бигем. хоб Москва Кулоб моҳи май ай 6500 рубл то 10000 рубл. Кулоб Москва ай 20000 рубл то 21500 рубл. моҳи июн Москва Кулоб ай 11000 рубл то 15000 рубл. Кулоб Москва ай 23500 рубл то 27000 рубл. Москва Хуҷанд моҳи май ай 6500 рубл то 11500 рубл. Хуҷанд Москва ай 19000 рубл то 20500 рубл. моҳи июн Москва Хуҷанд ай 10000 рубл то 16000 рубл. Хуҷанд Москва ай 18000 рубл то 26000 рубл. моҳи май Москва Бухтар ай 6500 рубл то 15500 рубл. ин 6500 бигем дастурростчуниёш, яъне ки охири моҳ ки моҳи июнда қиматай. Москва Бухтар моҳи май ай 6500 рубл то 15500 рубл. Бухтар Москва боша ай 23000 рубл то 26000 рубл. моҳи июн Москва Бухтар ҳамаи числоаш 15500 рубл. Бухтар Москва боша ай 24500 рубл то 31000 рубл. хоб ҳамин қадар маълумот, иншаллоҳ ҳаракат мекунем, зиёд видео кунем. дастгирии раъёт наброред, худтона эҳтиёт кунед. боше миннатдорам.